Бародар, наиш Samsung Galaxy A52, нархиш 2700 сомон, пачкай 2700 сомон A52. Наиш Galaxy M52, M52 нархиш 2900 сомон M52. Наиш Redmi 11 Lite, нархиш 2900 сомон, оперативка 8 Redmi 11 Lite. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метон хеле ҳамеша телефон истифода бурдагӣ шидаги биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метон. Наиш Honor 50 2500 сомон бо арзон мешавад. На бачаҳо, лайкҳоро бизанед, ки видеои нав нав кисам шумо да биё. Наиш Redmi 9A гуфтадан да кемтар Redmi 9A 900 сомон ина. Ҳамаи модели телефон ҳаста, бу мара A12 гуфта будам. Не A12 64 нархиш 1400 сом бо арзон мешавад. A12. Наиш Samsung Galaxy A33 пачкай 2900 сом A33. Наиш бо дорум A32 пачка ина салафан пешай 2400 сом A32. Ина бачаҳо тамошо кунед, номеремон 107 89 18 18, вилояти Хатлон, доставка бесплатная, Душанбе Сити карта дорем. Кадом ина медона ҷои мо: шаҳри Бохтар, телефонбозори кӯчаи Баҳор, бозори Фаровон, дукони 121. Бачаҳо, Душанбе Сити карта дорем, вилояти Хатлон, доставка бесплатная. Шумо телефон биёрем, болош тутен алиш мекунем, метонтона. Наиш Redmi 9S, нархиш 950 сомон Redmi 9S. На Redmi 8 64 950 сомон. На iPhone X, iPhone X 550 сомон, дим сота сота сусна. На бачо, тоҷик боши, лайк абза, братан, натарс, лайк абза, видеои нав нав кунем, шумо да панҷ шава. Бачако, лайк абза, имрӯз бига эфир мебурум, бачако. Дар паноҳи Худо бошем, бачако.